салом ба он нафароне ки ин лаҳза ба тозагӣ ба шабакаи баҳористон пайвастанд. фикр мекунам ки ин толори варзишӣ ба бинандаи азиз шабакаи баҳористон ошност, зеро барномаи қаблӣ маҳз дар ҳамин ҷо бо дастпарварони федератсияи гӯштини ҷумҳурӣ баргузор гардида буд. ин дафъа тасмим гирифтем ки шумораи навбатии барномаи матинро бо дастпарварони клуби варзишии Парвиз Собиров ки дар риштаи гӯштини дзюдо машқу тамрин мекунанд манзуратон намоем. дӯстони азиз, мутаваҷҷеҳ мешавем ки то кадом андоза дастпарварони клуби варзишии мазкур то кадом андоза ба шартҳои барномаи имрӯза ки бештар аз рӯи варзиши вазин боди билдинг ва пауэрлифтинг гузаронида мешавад омода ҳастанд. тамошобинони азиз, ногуфта намонад ки клуби варзишии Парвиз Собиров аз ду ошиёна иборат аст. ошиёнаи аввал ки бо таҷҳизотҳои наву замонавӣ муҷаҳҳаз гардонида шудааст, варзишгарон машқу тамрин мекунанд. дар ошиёнаи дуюм бошад нозикиҳои гӯштини тарзи ҷудо омӯзонида мешавад. бинандагони азиз, ёдовар мешавем ки барномаи матин бо дастгирии раёсати кор бо ҷавонон ва варзишари душанбе таҳия мегардад. инак мегузарем ба муаррифии иштирокчиён ва ҳайати ҳакамон. иштирокчии таҳти рақами 1 Муҳаммад Ёров. зиёда аз 5 сол мешавад ки ман дар риштаи зудо машқ мекунам ва мураббии ман Халилов Ҷамшед ва дар бисёр мусобиқаҳои иштирок карда ва сазовори ҷойҳои аввал ва дуюм, сеюм гардидам. ман дар оянда мақсад дорам ки парчами Tojikistonро дар мусобиқаҳои байналмилалӣ бардорам. иштирокчӣ таҳти шумораи 2 Хайрулло Нуруллоев. پنج ماه میشود که در رشته جودو مشق میکنم. حالا در مسابقه اشتراک نکردم. مقصد دارم که در مسابقه اولین جای اول را گیرم. با من از پهلوان‌های تاجیک تیمور رحیموف مقبول است. میخواهم که در آینده به مثل آن چمپیون نامی شوم. иштирокчии семи барнома Абубакр Алиев. من یک سال میشود که در клуби варзишии Парвиз Собиров тамрин менамоям. устоди ман Халилов Ҷамшед мебошад. дар боғи Фирдавсӣ мусобиқаи гӯштинги миллӣ баргузор шуд. ман сазовори ҷои дуюм гаштам. мехоҳам ки мисли Парвиз Собиров шуда медалҳоям зиёд гарданд. иштирокчии чорми барнома Ҳасан Обидинов. 5 сол мешавад ки ман дар гӯштинги дзюдо машқ мекунам ва ман дар мусобиқа иштирок кардагиам ва сеюм ҷо гирифтагиам. ман мақсад дорам ки маҳоратамро дар гӯштинги байналмилалӣ ишон бидиҳам. иштирокчии таҳти шумораи 5 Ҳусейн Обидинов. 5 сол мешавад ки машқ мекунам ва дар 3 мусобиқа иштирок кардам ва ҷойҳои сеюмро ба даст овардам. аз гӯштингирои тоҷик ба ман Парвиз Собиров писанд аст. мехоҳам ки биём мисли ӯ парчамвардарони ватан шавам. ва ниҳоят иштирокчии охирин Исфандиёр Назаров. тӯли як сол мешавад ки дар гӯштинги тарзи ҷудо машқ тамрин менамоям. дар ин ҷода устоди ман Фарух Собиров мебошад. мехоҳам ки ба мисли устодамон Парвиз Собиров дар мусобиқаҳои байналмилалӣ иштирок карда ҷойҳои намоёнро сазовор гардам. бинандагони гиромӣ, инак мегузарем ба муаррифии ҳайати ҳакамон. устоди варзиши ҷумҳурии Тоҷикистон довари дараҷаи ҷумҳуриявӣ Мавлон Сафаров. номзад ба устоди варзиши ҷумҳурии Тоҷикистон Некрӯз Холов. дӯстони азиз, шарти аввали барнома машқи ҷисмонӣ мебошад. барои иҷрои ин шарт иштирокчии таҳти рақами 1-ро даъват мекунем. дӯстони азиз, инак бо ишораи довар, яъне бо иштаки довари барнома шарти аввал шурӯъ гардид. ана ҳамин туперо ки мебинед дӯстони азиз дар дасти Муҳаммад Ёров 2 килограмм вазнро ташкил медиҳад. дар ана ҳамин шакл онҳо бояд ин амалро иҷро намоянд.
вақт яъне барои онҳо муайян карда нашудааст, чӣ қадар ки метавонанд мувофиқи ҳамин қувваву нерӯи худ ин амалро иҷро намоянд. шумораи ададҳо ба 20 наздик шуда истодааст. муҳаммад ёров бошад ин амалро иҷро карда истодааст. муҳаммад ёров амали мазкурро 18 маротиба иҷро намуд. таваҷҷӯҳ мекунем ба маҳорати Нурулло Хайруллоев. инак дӯстони азиз, иштирокчии навбатӣ Хайрулло Нуруллоевро мебинем ки амали мазкурро чанд маротиба иҷро менамояд. гуфтам ба мавриде аст ки иҷрои ин амал барои мустаҳкам гардонидани мушакҳои миён бисёр як таъсири мусбат мерасонад. умуман барои обу тоб додани бадан бисёр манфиатбахш аст ва ёдрас мешавем ки дар барномаи имрӯза дастпарварони клуби варзишии Парвиз Собиров ишро карда истоданд ва мебинем ки то кадом андоза аз ҳуддаи иҷрои ин шарт ба хубӣ мебароянд. аллакай шумораи ададҳо аз 21 гузашт. аҳсан мегӯем ба маҳорату истеъдоди Хайрулло Нуруллоев ки бе ягон мушкилӣ амали мазкурро иҷро карда истодааст ва аллакай мо мебинем ки хаста гардидааст. Хайрулло Нуруллоев амали мазкурро 27 маротиба иҷро намуд. таваҷҷӯҳ мекунем ба маҳорати иштирокчии семи барнома. бинандагони гиромӣ, акнун мебинем ки Абубакр Алиев амали мазкурро иҷро карда истодааст ва дар ин ҷо довар ишора мекунад ки амали мазкурро бояд бе ягон хатогӣ иҷро намояд, ба хатогӣ роҳ надиҳад. шумораи ададҳо ба 20 наздик шуда. аҳсан мегӯем ба Абубакр Алиев, хеле хуб амали мазкурро иҷро карда истодааст ва дӯстони азиз, гуфтам ба мавриде аст ки ҳар яке онҳо мақсад доранд, ҳадаф доранд то ин ки аз ҳуддаи иҷрои ин шарт ба хубӣ бароянд ва тавонанд ки имтиёзи хуберо соҳиб шаванд. аллакай дар чеҳраи Абубакр хастагиро эҳсос мекунем. дӯстони азиз, аз сабабе ки Абубакр Алиев ба хатогӣ роҳ дод, ҳаят якамон иҷрои шарти ӯро 33 маротиба ҳисоб намуд. таваҷҷӯҳ мекунем ба маҳорати Ҳасан Обидинов. инак Ҳасан Обидинов шартро иҷро карда истодааст ва акнун мутаваҷҷеҳ мешавем ки чанд маротиба ин амалро иҷро мекунад. бори дигар ёдрас мешавем ки анаҳмид туберо ки дар дасти Ҳасан Обидинов мебинед 2 килограмм вазн дорад. албатта доштани анамин туб кори онҳоро боз ҳам мушкилтар менамояд ва варзишгаре ки агар бо ин амал ошно бошад, ҳар рӯз бо ин амал машқу тамрин кунад, фикр мекунам барои ӯ мушкил нест. аҳсан мегӯем, аллакай шумораи ададҳо ба 30 наздик шуда истодааст, вале мебинем дар чеҳраи ӯ хастагии зиёдро эҳсос мекунем. бинандагони гиромӣ, ба ин хастагӣ нигоҳ накарда боз кӯшиш дорад ки то 30 маротиба амалро иҷро кунад. Ҳасан Обидинов амали мазкурро 30 маротиба иҷро намуд. навбати Ҳусейн Обидинов фаро расид. ва бинандагони гиромӣ, акнун Ҳусейнро мебинем ки озодона амали мазкурро иҷро мекунад бе ягон хатогӣ, бе ягон монеагӣ. аҳсан офарин мегӯем ба ҳунару истеъдоди Ҳусейн. шояд Ҳусейн тавонад ки аз Ҳасан зиёдтар амали мазкурро иҷро намояд. албатта инро вақт нишон медиҳад, инро ана ҳамун пурқувватӣ, маҳорати баланди Ҳусейн нишон медиҳад. шумораи ададҳо ба 30 наздик шуда истодааст. аллакай натиҷаи Ҳасанро гузашт Ҳусейн. хеле хуб. ҳар акнун дӯстони азиз, рақобат шурӯъ шуд. варзишгарон кӯшиш карда истоданд ки яке аз дигаре хубтару беҳтар ҳунарнамоӣ кунанд. дӯстони азиз, Ҳусейн Обидинов машқи ҷисмониро 36 маротиба иҷро намуд. таваҷҷӯҳ мекунем ба маҳорати Исфандиёр Назаров.
инак дӯстони азиз, исфандиёр назаров шартро иҷро мекунад. исфандиёр назаров назар ба рақибони худ ҷисман хурдтар аст, вале ба ин нигоҳ накарда имрӯз ҳадаф дорад, мақсад дорад то дар барномаи имрӯзаи матин аз рақибони пурқуввати худ ин амалҳоро хубтару беҳтар иҷро намояд. аҳсан мегӯем, хеле хуб ин амалро иҷро карда истодааст. шумораи ададҳо ба 20 наздик шуда истодааст. ӯро зарур аст ки бояд озодона нафас бикашад, зеро озод нафас кашидан ин боз ҳам барои онҳо кӯмак мерасонад, хастагии онҳоро рафъ мекунад. ва дӯстони азиз, бори дигар хотиррасон менамоем ки ҳамин тӯберо ки дар дасти исфандиёр мебинед 2 килограмм вазн дорад. дӯстони азиз, аз сабабе ки исфандиёр назаров каме ба хатоӣ роҳ дод, ҳайати ҳакамон иҷрои шарти ӯро 36 маротиба ҳисоб намуд ва дар ин шарт ҳусейн обидинов ва исфандиёр назаров бо имтиёзҳои якхела дастболо гардиданд. чун дар шарти аввали барнома иштирокчиён маҳорати ҷисмонии хешро манзур карданд, якбора ду варзишгар исфандиёр назаров ва ҳусейн обидинов натиҷаи беҳтар нишон дода соҳиби 10 холӣ гардиданд. абубакр алиев бо 9 имтиёз ба сегонаи беҳтаринҳо шомил гашт. ҳасан обидинов дорои 8 хол, хайрулло соҳиби 7 имтиёз ва муҳаммад 6 холро дар ихтиёр дорад. бинандагони гиромӣ, шарти дуюми барнома машқи бодибилдинг мебошад. анами таҷҳизоти варзиширо ки мебинед 25 килограмм вазнро ташкил медиҳад ва варзишгарон дар муддати 1 дақиқа бо қувваи пой ин амалро иҷро мекунанд. инак муҳаммад ёровро мебинем, ин амалро иҷро карда истодааст ва дар муддати 1 дақиқа мутаваҷҷеҳ мешавем ки чанд маротиба ин амалро иҷро мекунад. иҷрои ин амал барои мустаҳкам гардонидани мушакҳои пой ва мушакҳои миён бисёр як таъсири мусбат мерасонад ва дӯстони азиз, маслиҳат медиҳем ки ин машқро бо кӯмаки мураббӣ иҷро намоед, зеро мураббӣ ба шумо мегӯяд ки чӣ гуна ин амалро иҷро кунед ва нозикиҳои ин амалро ба шумо мураббӣ меомӯзонад. зеро бе мураббӣ ин амалро иҷро кардан бисёр хатарнок аст. агар хато машқро иҷро кунем, барои саломатӣ зараровар аст. муҳаммад ёров дар муддати 1 дақиқа амали мазкурро 41 маротиба иҷро намуд. даъват мекунем иштирокчии таҳти рақами 2-ро. ва бинандагони гиромӣ, хайрулло нуруллоев амали мазкурро иҷро карда истодааст. хеле хуб иҷро мекунад ва чӣ гуна ки қайд намудем, бинандагони гиромӣ, ҳар яке шумо метавонед ки ба анамин толори варзишӣ омада ба машқу тамрин машғул шавед. дар ин ҷо мураббиёни бо таҷриба зиёд ҳастанд, ба шумо кӯмак мерасонанд, яъне дар иҷрои машқҳои бодибилдинг ва пауэрлифтинг кӯмакҳои худро дариқ намедоранд, зеро ин амалҳоеро ки варзишгарон иҷро карда истодаанд, қабл аз иҷрои ин ба онҳо мураббии ана ҳамин соҳа нозикиҳои ин амалро фаҳмонд ва акнун мебинем ки варзишгарон аз рӯи фаҳмондаҳои мураббӣ ин амалро иҷро карда истодаанд. бинандагони гиромӣ, аз сабабе ки дар амалҳои хайрулло нуруллоев хатогӣ ба назар расид, ҳайати ҳакамон иҷрои шарти ӯро 42 маротиба ҳисоб намуд. таваҷҷӯҳ мекунем ба истеъдоди абубакр алиев. абубакр алиевро мебинем, дӯстони азиз.
این عمل رو اجرا کرده ایستاده است. در عملهای او ما میبینیم کمی با خطاگی رو داده ایستاده است. او رو ضرورت است که باید این خطاگی رو برطرف نماید. خیلی خوب اجرا کرده ایستاده است. اکنون میبینیم که باید دستان خود رو موافقاً همین قاعده این شرط باید درست گذارد. ابوبکر علیف زیرا در اینجا داور اشاره کرده ایستاده است. بار دیگر یادداشت میشم که به هر یک آنها 1 دقیقه وقت داده شده است. ابوبکر علیف بینندگان گرامی هم به خطاگی رو داد و هیئت حکمان اجرای شرط او رو 25 مرتبه حساب نمود. نوبت حسن عابدینوف فرا رسید. اینک حسن عابدینوف رو میبینیم دوستان عزیز مشق بودی بیلدینگ رو اجرا کرده است. بار دیگر یادداشت میشم که همین تجهیزات ورزشی رو که میبینید 25 کیلوگرم وزن رو تشکیل میدهد و این عمل برای آنها فکر میکنم نه اونقدر باید دشوار باشد زیرا همه روزه آنها با این عمل مشغول هستند. ثانیه ها سپری شده ایستاده است. از میان 34 ثانیه سپری شد. شماره عدد ها به 30 نزدیک شده ایستاده است. خیلی خوب اجرا کرده ایستاده است حسن عابدینوف عمل مذکور رو. حسن عابدینوف عمل مذکور رو 38 مرتبه اجرا نمود. نوبت حسین عابدینوف فرا رسید. حسین عابدینوف رو ببینیم دوستان عزیز. بینندگان گرامی حسین عابدینوف مشق بودی بیلدینگ رو 25 مرتبه اجرا نمود. توجه میکنید با استعداد اشتراکچی نهایی برنامه. اینک اشتراکچی نهایی برنامه رو میبینیم. اسفندیار نظرف عمل مذکور اجرا کرده ایستاده است. اسفندیار نظر بر رقیبان خود کمی جسمان خردتر است ولی به این نگاه نکرده امروز کوشش کرده ایستاده است که از حریفان سرسخت خود نتیجه بلند نشان داده خوبتر و بهتر هنرنمایی کند. و بار دیگر یادداشت میشم که همین تجهیزات ورزشی رو که میبینید 25 کیلوگرم وزن رو تشکیل میدهد و به هر یک ورزشگر 1 دقیقه وقت مقرر کرده شده است. دوستان عزیز گفتم با موردی است که برنامه متن رو از تالار ورزشی پرویز صابیروف منظور شما گردانیده ایستاده ایم و در تالار مذکور تمام شرایط‌های مساعد فراهم آورده شده است. از اون در اینجا مربیان با تجربه هستند که به همه شما کمک میکنند و میتوانید که به این تالار اومده با مشق و تمرین مشغول شوید. البته بدن خویش رو آب و تاب بدهید. اسفندیار نظرف مشق بودی بیلدینگ رو 40 مرتبه اجرا نمود و بالاخره در این شرط خیرالله نوراللهیف دستمالو گردید. баъди интиҳоёбӣ шарти дуввум дар мақомҳои ифтихорӣ тағйирот ба назар нарасид. Исфандиёр Назаров бо 18 хол пешсаф аст. Хайрулло Нуруллоев натиҷаи хубтар нишон доду аз зинаи панҷум яку якбора ба хати дуюми ҷадвал баромад. Ҳусейн Обидинов дар ҷои сеюм мавқеъ гирифт. Се иштирокчӣ Абубакр, Ҳасан ва Муҳаммад бо 15 имтиёзӣ зинаҳои мебаъдаро соҳиб шуданд.
тамошобинони азиз, барномаи матин аз клуби варзиши Парвиз Собиров идома дорад. Инак расте ба шарти семи барнома, шарти навбатӣ машқи пауэрлифтинг мебошад. Анами таҷҳизоти варзиширо ки мебинед 10 килограмм вазн дорад ва ба ҳар як варзишгар 1 дақиқаи вақт дода мешавад. Барои иҷрои ин шарт Муҳаммад Ёровро даъват мекунем. дӯстони азиз, бо уштаки довар Муҳаммад Ёров амали мазкурро иҷро карда истодааст. Муҳаммад рӯзарӯ аст ки бояд қоидаи шартро дуруст иҷро намояд. каме ба хатогӣ роҳ дода истодааст ва фикр мекунам боке надорад, кӯшиш мекунад ки ин хатогиро бартараф намояд. бинандагони гиромӣ, гуфтам ба маврид аст ки барномаи матин бо дастгирии раисати кори бо ҷавонон ва варзиши шаҳри Душанбе манзури шумо гардида истодааст ва акнун мебинем ки иштирокчиён дар шарти навбатӣ аз зудаи иҷрои машқи пауэрлифтинг то кадом андоза мебароянд. шумораи ададҳо аз 30 гузашт. иҷрои ин амал барои мустаҳкам гардонидани мушакҳои даст бисёр фоидаовар аст. Муҳаммад Ёров амали мазкурро 36 маротиба иҷро намуд. таваҷҷӯҳ мекунем ба маҳорати Хайрулло Нуруллоев. Хайрулло Нуруллоевро мебинем амали мазкурро иҷро карда истодааст. аҳсан мегӯем ба ҳунару истеъдоди Хайрулло Нуруллоев. бисёр хуб иҷро карда истодааст ва бинандагони гиромӣ бори дигар ёдорас мешавем ки дар клуби варзиши Парвиз Собиров тамоми шароитҳои мусоид фароҳам оварда шудааст. таҷҳизотҳои наву замонавӣ муҷаҳҳаз гардонида шудааст. дилхоҳ нафар алоқамандону дӯстдорони варзиш метавонанд ки ба ин макон омада ба машқу тамрин машғул шаванд. дар ин ҷо доварони ботаҷриба ҳастанд ки дар иҷрои ҳар як машқ ба шумо кӯмакҳои худро дариғна медоранд. дӯстони азиз, Хайрулло Нуруллоев дар иҷрои амал каме ба хатогӣ роҳ дод. ҳайати ҳакамон иҷрои шарти ӯро 37 маротиба ҳисоб намуд. навбати Абубакр Алиев фаро расид. Абубакр Алиев амали мазкурро иҷро карда истодааст. Абубакр рӯзарӯ аст ки бояд дуруст шартро иҷро намояд, зеро каме ба хатогӣ роҳ дода истодааст. рӯзарӯ аст ки бояд қоидаи шартро дуруст иҷро намояд. бинандагони гиромӣ, ҳар як намуди машқ ба худ қоида дорад. варзишгаронро зарур аст ки бояд ин қоидаҳоро дуруст ва дақиқ иҷро намоянд. дӯстони азиз, Абубакр Алиев ҳам ба хатогиҳои зиёд роҳ дод ва ҳайати ҳакамон иҷрои амали ӯро 29 маротиба ҳисоб намуд. таваҷҷӯҳ мекунем ба маҳорати Ҳасан Обидинов. Ҳасан Обидиновро мебинем дӯстони азиз. бояд қоидаи шартро Ҳасан ҳам дуруст иҷро намояд. қоидаеро хуб ба назар бигирад. ва мебинем ки боз ба хатогӣ роҳ дода истодааст. Ҳасан рӯзарӯ аст ки бояд ин хатогиҳоро хуб ба назар бигирад. дӯстони азиз, ҳар дуи дастон бояд як хел бошанд ва мебинем ки мувозинати худро гум карда истодааст. Ҳасан Обидинов ҳам ба хатогӣ роҳ дод дӯстони азиз ва натавонист ки то охир, то вақти муайян шуда амали мазкурро дуруст иҷро намояд.
ва билохира ҳайати ҳакамон иҷрои амали ӯро 20 маротиба ҳисоб намуд. навбати ҳусейн обидинов фаро расид. ҳусейн обидинов шартро иҷро карда истодааст. ҳусейнро зарур аст ки бояд то қафаси сина ана ҳамин таҷҳизотро поён фарорад. ана ҳамин гуна акнун мебинем ки дуруст иҷро карда истодааст. бояд дар иҷрои ин амал шитоб накунад, озодона нафас бикашад ва акнун бинед ки ана ҳамин гуна агар ба хатогӣ роҳ дод ба зарари ӯ хоҳад шуд. дӯстони азиз, бояд кӯшиш намоянд ки шитоб накунад, ба хатогӣ роҳ надиҳанд. муҳимтар аз ҳама ин аст, муҳим барои варзишгарон шумораи ададҳоро зиёд кардан нест, муҳим барои онҳо қоидаро дуруст ва дақиқ иҷро намудан аст. ҳусейн обидинов амали мазкурро иҷро намуд, вале бо хатогӣ. ҳамин тавр ҳайати ҳакамон иҷрои амали ӯро 32 маротиба ҳисоб кард. навбати исфандиёр назаров фаро расид. инак исфандиёрро мебинем. исфандиёрро мебинем ки назар ба дигар рақибони худ хубтару беҳтар иҷро карда истодааст. аҳсан мегӯем ба амалҳои ӯ. ана ҳамин гуна бояд ҳар як варзишгар ин амалро иҷро намояд. дигар варзишгарон иҷро намуданду, вале мувозинати худро гум карданд. аҳсан мегӯем ба исфандиёр назаров. аллакай натиҷаи рақибони худро гузашт. шумораи ададҳо ба 40 расиданд. исфандиёр назаров амали мазкурро 40 маротиба ҳисоб намуд ва билохира дар ин шарт ғолибияти софро ба даст овард. дар шарти сеюми барнома дар садри ҷадвал тағйирот ба назар нарасид, чун пештара исфандиёр назаров садрнишин аст. хайрулло нуруллоев бо 2 имтиёз камтар дар зинаи дуюм ҷойгир шуд. ҳусейн обидинов дорои 23 хол аст. муҳаммад низ 23 имтиёзро дар ихтиёр дорад. абубакр алиев дар зинаи панҷум, баъдан ҳасан обидинов қарор мегирад. дӯстони азиз, расем ба шарти чоруми барнома. беҳтараш таваҷҷӯҳ мекунем ба ин шарт. инак дӯстони азиз, муҳаммад ёров амали мазкурро иҷро карда истодааст. гуфтам ба мавриде аст ки иҷрои ин амал барои пурқувват сохтани мушакҳои миён бисёр фоидаовар аст. ва ба ҳар яки онҳо, ба ҳар як варзишгар 1 дақиқа вақт дода мешавад. ва мебинем ки каме ба хатогӣ роҳ дода истодааст иштирокчии мо. шумораи ададҳо ба 30 расид ва мебинем ки комилан хатогии ӯ зиёд гарида истодааст. муҳаммад ёров амали мазкурро 31 маротиба иҷро намуд. навбати хайрулло нуруллоев фаро расид. хайрулло нуруллоевро мебинем, бинандагони гиром, хеле хуб амали мазкурро иҷро дорад, бе ягон хатогӣ. аҳсан мегӯем. ва ногуфта намонад ки анамин таҷҳизоти варзишиеро ки мебинед, бинандагони гиромӣ, вазнаш мувофиқи анамин варзишгарон, яъне 25 килограмм вазн муқаррар карда шудааст. акнун мебинем ки
чанд маротиба ин амалро иҷро мекунанд. аҳсан мегӯем ба Хайрулло Нуруллоев. сонияҳо сипарӣ шуда истоданд. аз миён 42 сония сипарӣ шуд. шумораи ададҳо ба 30 расид. Хайрулло Нуруллоев амали мазкурро 30 маротиба иҷро намуд. навбати Абубакр Алиев фаро расид. Абубакр Алиевро мебинем дӯстони азиз. ва Абубакрро зарур аст ки бояд шитоб накунад, озод бошад дар иҷрои амал, озодона нафас бикашад. зеро озод нафас кашидан кори онҳоро боз ҳам осонтар мекунад. шумораи ададҳо ба 30 наздик шуда истодааст. бинандагони гиромӣ, аз миён 43 сония сипарӣ шуд. Абубакр Алиев амали мазкурро 35 маротиба иҷро намуд. навбати Ҳасан Обидинов фаро расид. Ҳасан Обидиновро мебинем тамошобинони азиз. шарти мазкурро иҷро карда истодааст. аслан дӯстони азиз, имрӯзҳо дар қаламрави кишвари азизамон тамоми шароитҳои мусоид баран ҳамин соҳаи варзиш фароҳам оварда шудааст. дар дили хоҳмакон ана ҳамин гуна толорҳои варзишӣ бо таҷҳизотҳои наву замонавӣ муҷаҳҳаз гардонида шудааст ва сокинони пойтахти азизамон шаҳри Душанбе метавонанд ки ба дил ход толорҳо рафта ба варзиш машғул шаванд. зеро варзиш ин гарави саломатӣ аст. пешравии давлат аз солимии ҷомеааш вобастагии зиёд дорад ва дӯстони азиз, шуморо ба машқу тамрин ба варзиш талқин мекунем. ҳамеша ба варзиш машғул гардед. иҷрои амали Ҳасан Обидинов 25 маротибаро ташкил намуд. навбати Ҳусейн Обидинов фаро расид. Ҳусейн Обидинов амали мазкурро иҷро карда истодааст. ва дӯстони азиз, яке аз воситаҳои беҳтарини муаррифисозии давлату миллат ҳамин варзиш аст ки ба воситаи варзиш варзишгарон метавонанд ки кишвари азизамонро дар мусобиқаҳои байналмилалӣ муаррифӣ созанд. ва боварӣ комил дорем ки ин варзишгарони наврас дар оянда парчамбардори давлату миллати азизи хеш хоҳанд шуд. зеро ҳоло онҳо наврас ҳастанд, ояндаи онҳо дар пеш аст. дӯстони азиз, аз сабабе ки Ҳусейн Обидинов ба хатогиҳои зиёд рӯҳ дод, вақт тамом нашуда ҳайати ҳакамон иҷрои амали ӯро боз доштанд ва ҳамин тавр иҷрои амали ӯ 18 маротибаро ташкил намуд. таваҷҷӯҳ мекунем ба маҳорати иштирокчии ниҳоӣ. Исфандиёр Назаров амали мазкурро иҷро карда истодааст. хело хуб иҷро мекунад. бинандагони гиромӣ, дар ҳар як шарт Исфандиёр Назар ба рақибони худ хубтару беҳтар амалҳоро иҷро мекунад бехатогӣ. ҳарчанд хатогӣ ҳам бошад, вале камтар аст. аҳсан мегӯем. бори дигар ёдорас мешавем ки таҷҳизоти варзишӣ 25 килограмм вазнро ташкил медиҳад ва ба ҳар як иштирокчӣ 1 дақиқаи вақт дода шудааст. сонияҳо сипарӣ шуда истодаанд. шумораи ададҳо ба 30 наздик шуда истодааст. дӯстони азиз,
اسفندیارو ضرور است که باید تا قفس سینه این تجهیزات ورزشی رو پایین فرارد. اسفندیار نظر و مشق جسمانی رو 30 مرتبه اجرا نمود و همینطور در این شرط ابوبکر علیف دستمالو گردید. پس از انجام یافتن شرط چهارم اسفندیار نظرов شماره خالهایش با 36 رسانید. خیرالله نوراللهیف با 34 خال در جای دوم قرار گرفت. محمد یاروف با 32 خال به سگانه بهترین ها شامل شد. ابوبکر در زینه چهارم برادران حسین و حسن متناسباً مقام های منبعه را کسب کردند. бинандагони гиромӣ барномаи матнро аз клуби варзиши Парвиз Собиров идома медиҳем. Инак расидем ба шарти ниҳоии барнома. Пас аз иҷрои ин шарт ғолиб ва ҷоизадорон муайян мегарданд. инак дӯстони азиз ва мебинем ки дар ин шарт варзишгарон то кадом андоза ҳунару истеъдоди худро нишон медиҳанд. иҷрои ин амал маҳз барои анамин гӯштингирон бисёр як таъсири мусбат мерасонад ва гуфтам ба маврид аст ки ба ҳар як варзишгар 30 сонияи вақт дода шудааст. онҳоро зарур аст ки дар муддати 30 сония ин амалро ҳарчи зудтар, хубтар ва беҳтар иҷро намоянд. муҳаммад ёров амали мазкурро дар муддати 30 сония 18 маротиба иҷро намуд. навбати хайрулло нуруллоев фаро расид. инак хайрулло нуруллоевро мебинем дӯстони азиз. аҳсан мегӯем, хеле хуб амали мазкурро иҷро карда истодааст бе ягон хатогӣ. бисёр хуб иҷро карда истодааст. ва акнун мебинем ки ба хатогӣ ҳам роҳ медиҳад. роз зарур аст ки бояд хатогиро бартараф намояд. аз сабабе ки хайрулло нуруллоев каме ба хатогӣ роҳ дод, ҳаят якамон иҷрои амали ӯро 20 маротиба ҳисоб намуд. навбати абубакр алиев фаро расид. инак абубакр алиевро мебинем амали мазкурро иҷро карда истодааст ва акнун мебинем ки дар муддати 30 сония чанд маротиба ин амалро иҷро мекунад. абубакр алиев амали мазкурро 23 маротиба иҷро намуд. таваҷҷӯҳ мекунем ба маҳорати ҳасан обидинов. ҳасан обидиновро мебинем дӯстони азиз. хеле хуб иҷро карда истодааст амали мазкурро. аҳсан мегӯем ба ҳунару истеъдоди ҳасан обидинов. бисёр акнун мебинем сонияҳо сипарӣ шуда истоданд. ҳасан обидинов амали мазкурро 23 маротиба иҷро намуд. навбати ҳусейн обидинов фаро расид. тамошобинони азиз, албатта гуфтам ба маврид аст ки ин варзишгарон дар риштаи гӯштани тарзи ҷудо машқ тамрин мекунанд ва дар бисёр мусобиқаҳо иштирок намуда сазовори ҷойҳои намоён гаштанд ва дар баробари ба гӯштӣ машғул шудан ин амалҳо ҳам барои онҳо бисёр фоидаовар аст. ҳусейн обидинов амали мазкурро 22 маротиба иҷро намуд. таваҷҷӯҳ мекунем ба маҳорати исфандиёр назаров. аҳсан мегӯем, бисёр хуб иҷро мекунад исфандиёр назаров. аҳсан мегӯем ба маҳорати истеъдоди ӯ. аз ҳама варзишгарон дида дар ҳар як шарт
камтар ба хатогӣ роҳ медиҳад, ин Анамин Назаров аст. боварӣ комил дорем ки ояндаи ӯ дар пеш аст ва яке аз варзишгарон ва яке аз парчамбардорони ватан хоҳад шуд. тамошобинони азиз, Исфандиёр Назаров амали мазкурро бе ягон хатогӣ иҷро намуд ва ҳайати ҳакамон ба хулосае омад то ғолибияти софро ба ӯ мансуб донад. дар шарти ҳалкунанда тағйирот ба назар нарасид. Исфандиёр Назаров аз ибтидо то фарҷоми барнома садри ҷадвалро нигоҳ дошт. Хайрулло Нурлоев танҳо бо як имтиёз аз Абубакр пеш гузашту мақоми дуюмро соҳиб шуд. Абубакр дорои 40 хол аст. Муҳаммад бо 37 хол дар ҷои чорум. баъдан бародарон Ҳусейн ва Ҳасан Обидиновҳо қарор гирифтанд ки дар ихтиёрашон 36 имтиёз мебошад. тамошобинони азиз, пас аз иҷрои шартҳои барномаи матини ғолиб ва ҷоизадорон муайян гардиданд. зинаи сеюми барномаи матин насиби Абубакр Алиев гардид. аҳсан мегӯем ба Абубакр Алиев, ки тавонист ки дар барномаи имрӯзаи матин мақоми сеюмро аз они худ намояд ва аз ҷониби раёсати кор бо ҷавонон ва варзишари Душанбе ба онҳо медалу ифтихорномаҳо тақдим мегардад. ман дар барномаи матин иштирок намуда сазовори ҷои сеюм шудам. ин барои ман натиҷаи хеле хуб аст. ман мехоҳам ки дар дигар барномаҳои матин иштирок намуда сазовори ҷойҳои намоён гардам. мақоми дуюм бошад насиби Хайрулло Нурлоев гардид. аҳсан мегӯем ба Хайрулло Нурлоев, ки тавонист ки бо кӯшишҳои зиёд мақоми дуюмро моли худ намояд. якум бор мешавад ки иштирок мекунам ва дар ман ҳаяҷон буд. мехоҳам ки дафъаи дигар дар ин барнома иштирок карда ҷои якумро гирам. ман дар куштинги зудо мақсад дорам ки чемпиони ҷаҳон шавам ва парчамбардори миллатам шавам. тамошобинони азиз, тибқи натиҷагирии ҳайати ҳакамон, унвони қаҳрамонии барномаи имрӯзаи матин насиби яке аз варзишгароне ки назар ба рақибони худ хурдтар буд, вале шартҳоро дуруст ва дақиқ иҷро намуд, Исфандиёр Назаров гардид. аҳсан мегӯем ба Исфандиёр Назаров, ки имрӯз тавонист ки бо кӯшишу заҳматҳои зиёд, бо талошҳои зиёд унвони қаҳрамонии барномаи имрӯзаи матинро аз они худ намояд. дар ҳақиқат яке аз варзишгарони беҳтарини барномаи имрӯзаи матин буд. аҳсан мегӯем. ман аз худ боварӣ надоштам ки сазовори ҷои аввал мегардам, вале шартҳо ки ба ман осону фаҳмо буд, доварон ҷои аввалро ба ман насиб донистанд ва онро ба ман супориданд. ман мехоҳам ки дар оянда парчамбардори миллати худ оид ба куштинги тарзи дзюдо гардам. ҷиҳати иштироки фаъолона дар барномаи матин аз ҷониби раёсати кор бо ҷавонон ва варзиши шаҳри Душанбе ба дигар иштирокчиён ифтихорномаҳо супорида мешавад. ифтихорнома ба Ҳасан Обидинов супорида мешавад. ифтихорномаи дигар бошад ба Муҳаммад Ёров супорида мешавад. ва ифтихорномаи ниҳоӣ бошад ба Ҳусейн Обидинов супорида мешавад. бинандагони гиромӣ, ин буд барномаи матин ки бо дастгирии раёсати кор бо ҷавонон ва варзиши шаҳри Душанбе аз клуби варзишии Парвиз Собиров бо дастпарварони клуби варзишии мазкур манзури шумо гардид. боварӣ комил дорем ки барномаи имрӯзаи матин ба шумо низ писанд омад. хайр, то барномаи оянда.